ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозира обуна шидагӣ нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктомо шумост. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб 9 сотиқ заминай 5 дар хона бо калидоруш, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, подвал ҳам дорад. хонаҳо без ремонт коробка аст. срочно фурӯхта мешавад. нархаш 125 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Истаравшан сехонага квартира дар 10-ум ошона қарор дорад. 155 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб роҳи калон. нархаш 285 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор 8-ум микрорайон. духонага квартира дар 4-ум ошона қарор дорад. 72 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб бозор. нархаш 350 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 31-ум микрорайон. духонага квартира дар 3-ум ошона қарор дорад. 58 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб садик роҳи калон. нархаш 310 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе райони Фирдавсӣ. духонага квартира дар 2-ум ошона қарор дорад. 48 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 4-ошонага. хона дар наздики мактаб роҳи калон. нархаш 265 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд 18-ум микрорайон духонага квартира дар 3-юм ошона қарор дорад. 60 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. дом лифт дорад. хонаро беҳтарин ремонт кардагиан срочно фурӯхта мешавад. нархаш 390 000 сомоняи борадаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар қурғонтепа чорхонага квартира дар 6-ум ошона қарор дорад. 99 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии бозор рӯи калон. нархаш 350 000 сомоняи борадаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат 6 сотиқ заминай 4 дар хона об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо миёна. срочно фурӯхта мешавад. нархаш 200 000 сомоняи борадаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиям ҳастай борадаро. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе тарафи испечак 2 духонага квартира дар 5-ум ошона қарор дорад. 58 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 14 ошонага. дом лифт дорад. дар наздикии мактаб рӯи калон. нархаш 370 000 сомоняи борадаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ маҳаллаи гулпарвар 6 сотиқ заминай 5 дар хона об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. гирдаш маҳкам аст. дар наздикии бозор. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 500 000 сомоняи борадаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар қурғонтепа 7 сотиқ заминай 4 дар хона об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо миёна. нархаш 290 000 сомоняи борадаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошен, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед. хайр дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хайр.